маро бин. хуб гӯш кун Камол бародар. ҳозир ман рафта гуфтаҳои амаамро ба диктафон сабт мекунам. ту сабтро ба падарат медиҳӣ ки гӯш кунад, фаҳмо? амааш будааст. боз киро ту фиреб медиҳӣ духтар? тамом аднам бародар. амаатро чунон ба гап дарор ки гапи бо падарам ба хотири сарват хонадор шуданаш ошкор шавад. амма агар қадри маро донӣ бо он одам хонадор намешавӣ, ман намехоҳам ки Мелис андӯҳгин шавад. Мелис, ту бисёр сафсатаҳо мегӯӣ. чаро ҳоло ҳам мисли мардҳо гап мезанӣ? инҷо танҳо ман ҳастам. танҳо ҳастем. ай, баъзе аз ҷойҳои ин сабтро тоза кардан лозим. одат ҳаст охир. як су гузор ин гапҳоро амай тулин. ман намехоҳам ки ту бо он одам хонадор шавӣ. ай Мелис, чанд бор бигӯям, ман чӣ коре ки мекунам ба хотири ту мекунам. тамом медонам ки барои ман мекунӣ, аммо накун. бо он одам барои сарваташ хонадор мешавӣ. яъне дуруст, вагарна бо он девона хонадор шуда чӣ кор мекунам? яъне қабул дорӣ ки барои пулаш хонадор мешавӣ? бале, қабул мекунам. бе пул монад чӣ? ҷудо мешавам. ба ту боварӣ надорам. афташро бинанда аз ҳад гузарондааст ин духтар. аз ҳама хубтарашро мехоҳам. ҳаргиз пулро дареғ надод, фаҳмидӣ? фаҳмидам ҷаноб. рав, аз паси кор шав. падар хуб фикр кардӣ? қурбониро аз куҷоиш ки бурӣ фоида мекунӣ. писарам, ҳеҷ кас монеи хушбахтии ман намешавад. падарҷон, чеҳраи ҳақиқии ҳамсари ояндаатро ба ту нишон медиҳам. писарам, ту чӣ мегӯӣ? ҳатто садои ҳақиқиашро. ман намехоҳам ки ту бо он одам хонадор шавӣ. чанд бор бигӯям, ман чӣ коре ки мекунам ба хотири ту мекунам. тамом медонам ки барои ман мекунӣ, аммо накун. бо он одам барои сарваташ хонадор мешавӣ. яъне дуруст, вагарна бо он девона хонадор шуда чӣ кор мекунам? яъне қабул дорӣ ки барои пулаш хонадор мешавӣ? бале, қабул мекунам. бе пул монад чӣ? ҷудо мешавам. ба ту боварӣ надорам. дидӣ падарҷон, боки хонадор шуданатро дидӣ? акнун коре кун ки туро зебанда аст. ҳар коре ки ба ту мезебад, рафта онро кун. ҷаноби азмӣ, шумо инҷо чӣ кор мекунед? кани падар, бин акнун падарам чӣ хел тӯро вайрон мекунад. дар ҳаёт аз ҳама одамҳои дидаам бо ғуруртарин аст. ту тамошо кун чӣ хел аматро реза реза мекунад. бале, баъди сабти он овоз ҳамааш дигар шуд. хонум Тилин, бале, маликам, ҷаноби азмӣ, ҳамаи пулу сарвату молу ҳар чизе ки дорам фидои шумо бод, чунки шумо аз ҳамаи хазинаҳои дунё дида барои ман пурарзиштар ҳастед. ҷаноби азмӣ бисёр ширин ҳастед. падар чӣ кор кардӣ? бисёр ширин ҳастед. ой ҷонаки ман, ки омадааст, ки омадааст ҷони ман. бисёр ширин ҳастӣ ту. хонум Тулин, мегӯям дар ҳол хонадор шуда ин хеле кӯдакҳои зебо ба дунё биёрем. бале бале ҷаноби азмӣ, ман ҳам дар ҳамин фикр будам. набошад чӣ кор мекунем? кани ба ҳавле рафтем, бинем омодагиҳо чӣ хел ҳаст. рафтем ҷонам, бинем ку чӣ кор кардаанд. кани биёед рафтем, кани биёед рафтем.